باز من شما در چی نشون میتیم نه پشتی من را دیدین دو تا ماشین دو تا کاماز کمری 6 BMW کیا لبای نمودی ماشین هست اینا 1 2 3 4 5 یک قریب 20 تا ماشین های در همین کامازو автоподбор тиҷи медрои занг мезани менависи ай ҳами грузия лубой намуди мошин чӣ намуди мошине ки дар коратуна нави пачка боша хо ламборджина хо ауди хо катила хо ланҷировер ҳами лубой маркаи мошин ҳами дина ма омадам ҳаста заказ мекунен бачаҳои бигем ки дилпирӣ бачаҳои ҳами тоҷикои худмона бегуна нестанд ҳар як нафаре ки занг мезана ба дили пир мақсад мошин харидани мешавад ҳами ширкат ку меран мошинашон ин ҳол ман нишонтон метавонам пеш меран мошинашон ку таги тор дрын мотор бовар ки то ҳами дискоша ку проверка мекунанд баъд мегиранд шумо дар роҳӣ мекунанд ин ҳоз ман нишонтонтам ин кемри 6 америка америка омадаги ин тамоми ҷоша нишонтонтам ин ҳама ҷоша бачаҳо проверка мекунанд баъд мегиранд шумо дар роҳӣ мекунанд шинора диден ина дута автобус тоҷикистон рафтеса худо хоҳад давоми 20 рӯз намерасад хак раҳай гуфта намешад неким ҳами дер 20-25 рӯза мерасад ҳами кадомеда ки дар корай ҳами хел мошинои ҳами хел фасони нави нозадаи хишрӯ мегӯянд ку қувват ба тавоноӣ занг мезана ой намуд мошина шумо да меёванд роҳӣ мекунанд лӯбои намуд ба нархи кисатон мошини назада форатона назада мошини бо камтар кор дошта боша чене ҳамун нархи гуфта ки то мегиранд роҳитон мекунанд лӯбои намуд мошине ки шумо да дар корай комент кунед ман мақсад ҳамин ширкат ин ҳози кор омадагим через ҳамин ширкат мерам ҳам мошиноро ба нархи наво чанд сумда мера чӣ хел мера равонтон мекунам метавонед заказ кунед ба дили пир метавонед заказ кунед мошинчара биёхи мошинчара бмвчара би чашмакоша би кемрия би ёра як мешуви ку дар танаш хита мебинӣ просто ҳози мошин да бор кардагиан